дар рӯзи охири рақобатҳои инфиродии чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо ки дар кишвари Маҷористон ҷараён дорад, Тоҷикистонро Темур Раҳимов дар вазни ҷамъи 100 килограмм арзанда намояндагӣ карда, роҳхати бозиҳои Олимпии Токиоро ба даст овард. Гузориш аз ҳунарнамоии ин паҳлавони шинохтаи кишвар. паҳлавони сангинвазни тоҷик Темур Раҳимов чемпионати ҷаҳонро аз даври дуюм шурӯъ намуд. дар ин давр Темур Раҳимов бо матсаи сарнаки лаҳистонӣ нерӯ санҷид. Темур дар ин сабқат маҳорати баланд нишон дода, нахуст ҳарифашро бо як амалкарди зебое ба замин афтонда, ваза рекорд кард ва маротибаи дуюм бо иҷрои Учимата сарнакиро афтонду бо имтиёзи иппон дастболо шуд. дар даври сеюм Темур бо намояндаи Қазоқистон Ерасил Кажибоев рӯбарӯ шуд. дар лаҳзаҳои аввали ин вохӯрӣ ҳарчанд ҳарду ҷониб талош мекарданд, вале муваффақ намешуданд. баръакс дар ин муддат Кажибоев бо 2 шидо муҷозот шуд. дар сонияҳои охири вақти асосӣ Темур бо иҷрои усули Учимата рақибашро афтонд ва дар ҳолати осайкомӣ нигоҳ дошта бо имтиёзи иппон пирӯз шуд. ҳамин тавр Темур роҳи худро ба даври чорякниҳоии чемпионати ҷаҳон ҳамвор сохт. дар даври чорякниҳоӣ варзишгари мо бо намояндаи 25-солаи рус Темирлан Башаев ки қаҳрамони ҷаҳон миёни наврасон шудааст 3 карат барандаи медали тиллои Гранд-слам ба татамӣ баромад. дар ин қуввасанҷӣ ҳарчанд Темур фаъол буду барои иҷрои усуле талош мекард, мутаассифона комёб нашуд ва Темирлан бо гирифтани вазари роҳхати даври навбатиро ба даст овард. Темур Раҳимов бошад дар даври тасаллубахш бо Рой Мейери нидерландӣ, ки дар радавандии олимпӣ мақоми даҳумро ишғол кардааст, муборизаро идома дод. Мутаассифона дар ин вохӯрӣ ҳам Темур натавонист ғолибиятро соҳиб шавад. бо вуҷуди ин Темур Раҳимов бинобар натиҷаҳои қаноатбахш ва имтиёзҳои кофӣ дар минтақаи олимпии радавандии Федератсияи байналмилалии ҷудо қарор дошта, роҳхати мустақими бозиҳои Олимпии Токиоро ба даст овард.